салом дӯстони азиз, салом ҳамдиёрони гиромӣ. Имрӯз ман барои шумо тарзи пухтани макарон паловро нишон медиҳам. Медонам ки бисёриҳо медонанд, вале ҳар кадбону бо тарзи худ мепазад. ҳавои мо боронӣ, шаби дароз борон борид, як ҳавои тоза, ба сухан гуфта намешавад, мисли тарафи дараи ромид варзоб аст. нигоҳ кунед, ҳаво бисёр ҳамфорам. ин хонаи ҳамсоя аст, хонаи ҳамсояи хоҳарам. сабззада медааст, дидед, агарот дорад. инҷо ҳама агаротоша тоза нигоҳ медоранд. як шаҳри ором. ҳамаи шаҳрҳои германия ором ҳастанд дӯстои азиз, ба ғайр аз берлин ки пойтахт аст, бисёр ҳам як вағ ба чашм мерасад. дӯстои азиз, акнун пас аз тамошои ин беруни ҳавлии мо ба хӯрок пухтан сар мекунем. имрӯз макарон палов мекунем. макарон палов мисли ош пухта мешавад. барои макарон палов чӣ лозим аст? сабзиро кам истифода баред, хубтар аст. пиёз, помидор, гӯшт каме ва макарон. акнун сабзиро наргаси реза мекунем, пиёзро реза мекунем ва ба пухтани макарон палов оғоз мекунем. акнун ба дег равған мерезем ва аввал гӯштро бо помидор бирён мекунем. равғанро на глаз, яъне бо чашм дида андозед. тавре ки гуфтем, ҳар як кадбону сиру асрори худро дорад. ман аввал гӯштро меандозам, баъд зиёд пиёзро. ман гӯшт, помидор, ин тавр бо ба маззатар мепазад. баъд пиёзу сабзиро. акнун помидорро меандозам. акнун пиёзро меандозам дӯстои азиз ва баъд сабзиро. ва зирбакаш мисли ош мепазад. зирбаки макарони мо тайёр шуд. об мерезем. обро ҳам ба чашм нигоҳ карда мисли ош зирбакаш. ҳозир акнун ба ин чӣ меандозем? мурчи сиёҳ ва намак. азиз, зирбаки макарони мо шуд. акнун макаронро меандозем. ҳозир макарон мепазад мисли ош. баъд дам меандозем. макарони мо ҳам пухт, яъне акнун бояд дам додем ранги ош. ҳозир алови хеле паст мемонем. ҳозир ман инро аловашро паст кунам ва каме зира аз болояш рехта дегро маҳкам даҳанашро мепӯшем ва меистем 20-25 дақиқа. макарони мо пухт. ним соат гузашт. оҳо, ба мазза. макарони мо пухт. нигоҳ кунед. макарон палов. дорогие мои подружки, это макарон палав. дӯстои чеченӣ дорам, забони тоҷикиро намедонанд, гонаҳон барои онҳо. бисёрам бомазза аст. бо мо бошед, саломат бошед. худованд нигаҳбонатон.